шавҳараш шикоят мекунад. ҳар бор ки алоқа мекунем, чизе маро сих мекунад. Хапидим таке. Куҷо? технология нав дӯстони азиз оинаҳое овардем ки дар ягон ҳолат дар ягон чиз на мешкан на бахшиш кам як нитошид омад дар болои оҳан ивай зад барои ҳамиши аст як бор Мошини фурӯшӣ будаи бародаро чанд литр мехӯра брат? 5 та. И грибит фулай. В Москве сотрудники полиции задержали крупный казан с пловом. Как сообщили в ведомстве, у него не оказалось миграционных документов. Гражданство самого блюда установить не удалось, поэтому его доставили в отдел для... دختر منیم کلک کدن آوردن دردن زنگی رو برینم کمی زنگی رو جبیه من دردنش میرین بزنش میتم дӯстон дар ютуб бисёр чизҳо мумкин нест жостки приколҳо хайп ва он чизе ки блок мекунанд ман дар телеграм мегузорам ссилка дар описания даромада обуна шавед. Салом алейкум, акаҷоно, бахшиш оператор надорем. Телефон хапе, мо меоем мегӯянд ки блогерои шумедагитон киян тамом. Хоб акаҷон, мо меоем тамом. Салом алейкум бахшиш. Як савол тем. Ака чига пач ба савол блогери шумедагитон кияй? блогери шумедаги мо ака ну дикасанку ну дедушка Instagram. каламфар броян киятш ну джейджей эко узше баланде ҳой ҳу мекна меги пода сиркесай ну димша ну матеуша мате шурбоя курутоя короче ака намефуран мода мо зуртар мақсад намешавад тема хулоса бас ура давкан дар кура Instagram. телефон мате ака خیلی تلفن ака این تلفن عیادت برور فهمیدی؟ زبر ایجا دودار. ака занг зан бояд мамаш این када لفرتور آبی زن زدنی نه دیگونات بگیو خی. Ma bratschem, как бы. ده گوش که با کو ایسوس شبی Телефони ман дадаш нем буд пичу. акаш манад нумак не намасадай бахшиш короче бизанем бре найҷат телефон богуши хушхабар ба тамоми мардон акнун мушкилоти шумо бартараф хоҳад шуд. аксарияти шумо аз мо талаб кардем ки ягон дорӯи гиёҳие ки барои бақувват кардани мардонагӣ барои мо тавсияте ман ба шумо ана ҳамин доруро аз ширкати гиёҳдармон ки бо номи паҳлавон аст тавсия медиҳам ки бисёр сифати аъло ва нархи дастрас фоидаҳояш хеле зиёд аст яъне барои табобати простата давомнокии ҳамхобагӣ боқувват кардани мардонагӣ ҳатто иммунитета баланд кардан таҳвил яъне дастафка ба тамоми шаҳрҳои русия ва ҷумҳурии тоҷикистон ба шаҳри душанбе ройгон агар барои шумо лозим бошад худи ҳозир метавонед дар комментария номи моро яъне умед нависед рақамҳоро барои шумо равон мекунем. هبده پرومکس یا دی Промакс. 256 یا ترابایت Терабайт. با چی به خیلی شگرفتی Утариш ҳама дошт. Итариш я дунай. کردیت یا کی наличи Наличи. بعد ابله کارخاز میرم تی ҷон раҳмати калон барои вохӯримон намехом трағам тим барои ҳамин ҳозима такси заказ мекунам мерам хона Сума бегона намекунем. Tuo fa l'americano, americano, americano. Sienta me chi do fa fan. Пози ҳамин арӯси ман мия ман сум надорам то суми ҳамин ресторана бите ман дуконаш ҳам мегирим прогулка мекунем ғолибҷон тарона ка ҳама алай аҷаб хизем дугунаш меҳам ассалому алайкум салом алайкум хушомед биши иҷони май я махита хушомад иҷон инаи махитаиш мо махитаи бамазаи хушо озяй банкомат мегузаронам да картам пул надорам чанд сум дар курай ман мегзаронам картада ҳо мегзарона ёшни ман бугу картада акаҷон чек шумо раҳмат хоб
чеки моро ошно медиҳад. مخلو بخزی ҷо ма дистома бушум дугона тазанг бузад. хоб ҳозяк мерем ошно ҷо جان دگانت کمیه این جورای من تو خواهی сӯзури сарона батере ва дугона шамшагирим паҳлӯ кардам. What's your name? Umed. Your name is Umed? Where are you from? What is this? Barcelona? Yeah, take it. One more time. My name is Benjamin. Say Benjamin. Камрон, я чӣ пурсам? Шумо бачаҳои ёш барои чӣ арӯсҳои ахитон чанд сол калон меқапем, мисол духтаракҳои ёш фасо мондагӣ мерен, ами духтарои ахитон калон кати мақсад отношения мекунен? Сабаб чӣ? Ина бе ма тера мисол меорум. Ина мақсад толи мерам муҳтарам ки ё ки мерам иҷа часпуни салон мерам. Медре салонда шогирд штагай, устоду штагай. Та кадомда мерай му сарта ранг мекунем ки миҷа мечаспуни. Устодиш, конечно. Барои чӣ? Барои ки профессионал. Кӯрахча хушрӯ мекунад. Ана. Фаҳмидӣ мо барои чӣ хади калома гап мезанем? Мегум оли нагирифта қараш кардасти? Агар мегирифти чӣ кор мекардӣ? Чӣ ман ҳақ надарам ранги дигар овори бугардам? Ё ки айти пурсем бад бироем а? Али ман занити нестам, фаҳмидӣ? Кай ки ман занити шудам бармада команд якте. Ки тай хона берун набро. Ки завам кадӣ. Хай. аз ду нафар якеро интихоб кунед. Манижа Давлатова ё Зайнура Пулодова? Манижа Давлатова. Манижа Давлатова ё Фарзонаи Хуршед? Манижа Давлатова. Шабнами Сурайё ё Манижа Давлатова? ҳардуашон бибаҳаст. Не, яктое. Манижа Давлатова. аз ду нафар якеро интихоб кунед. бошад. Мадина ва ё Фирӯзаи Брен? албатта Фирӯзаи Брен. Мартин Пирзода ва ё Фирӯзаи Брен? Фирӯзаи Брен. Отаёмон ва ё Фирӯзаи Брен? Отаёмон. албатта Фирӯзаи Брен. Бобои Қам ва ё Фирӯзаи Брен? бобои Қам. рости чӣ посух доданамро намедонам. ҳар дуяшонро. Не, як нафарро интихоб кунед. Фирӯзара бобои Қам.